قليلة لذاتها والموت فيها هادم اللذات. Аз вирус метарсем, аз Аллоҳ наметарсем. Аз сураи муборакаи Луқмоне, сураи муборакаи Луқмон аст, аз оятҳои 17ву 18ву 19, се оят аз сураи муборакаи Луқмон. Луқмон, бародарои азиз, ба гуфти Қози Байзовӣ, соҳиби тафсир, мега, ин фарзанди ҳамо Боуро буд, номи падарашон Боур будааст ва хоҳарзодаи, мега, ҳазрати Аюбай. Ин, мегӯяд, ана хоҳарзодаи ҳазрати Аюб аст. Мега, ҳамин Луқмон умри дарозе дидааст, аз он ҷумла ҳатто, мега, таълимота ай назди ҳазрати Довуд алайҳиссаломам гирифтааст. Ако, бародарои азиз, дар ин се оят азбаски фарзандша шинондаву дар рӯ ба рӯи фарзандаш, агар амри маъруфу наҳи мункара якта ҳисоб кунем, ҳафт насиҳати беҳтарин барои бачаш гӯшзад кардагӣ. Агар амри маъруфа алоҳида бигирем, наҳи мункара алоҳида, ҳашт насиҳат дар як нишастан барои бачаш гӯшзад кард. Бародаро, чӣ як нишасти бобаракате буд, чӣ як маслиҳату насиҳати зебое буд, ки тасаввур кунем, ки Аллоҳра хуш омад, Аллоҳра хуш омад, ки Луқмон чӣ фарзандша далолатҳои зебо кард ва дӯст дошт, ки уммати охирузамона, паямбараш, яъне Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалламам фарзандакорро шинонда, он суханеро, ки ҳазрат ба фарзандаш гуфт, инҳо ҳам ба фарзандошон бигӯянд. Барои ҳамин ин мардак асри ҳазрати Довуда суханҳоша гирифт, овард дар паямбари мо, ки умматҳои ту аз ҳамин маслиҳатҳои ҳамин одам истифода бара, бисёр хайри зиёд мебиён. Барои ҳамин Қуръон мега: «Валақад атайна Луқмона алҳикма». Аксари муфассирин мега, Луқмон пайғамбар набуд, магар донишманд буд, бисёр донишманд буд, бисёр одами боҳикмат буд, сиёҳпӯст будааст. Аслан, мегӯяд, ҳаёташ, мега, ё минтақаи зисташ ҳамин Миср будааст. Ака, бародаро, фарзандша чӣ гуфт, ки Худои меҳрубона хуш омаду дар Қуръон, мақсад, барои моҳо ишора кард, ки ёд бигирен тариқи насиҳат кардану тариқи, мақсад, маслиҳат додани ба фарзанда? Якум: «Я буная, ақими салот». Я буная ба маънои бачаки ман, азизи ман, ҷону дили ман. Хоб, муроҷиат бинда чӣ қадар. Вале ман гоҳ-гоҳ яке ҳами ягон тааккуртон сиёсат кунем бачаҳотона, ҳамин чиз, мақсад, надорад да. Хайр, чӣ қадр муомилаи хуб барои фарзанд кардан дар кора. Фарзанд ба гапи хуб, иншоаллоҳ, тез ое ки сиёсат мекуниву аз ое ки ҳақорат мекунӣ, сухани нек барои фарзанд бисёр муассирай. Вале ман дар давом, мумкин, агар яке имкон шид, ман барои шумо бигӯм, чӣ хеле ки нами мавъизара мулоимаш таъсир мекунад. Қуръон мега, дурушту дод заданаш ҳеҷ манфиат надорад. Барои ҳамин нигаҳ кун, бача аки ман. Азизи дили ман, фарзанди ҷон, ақими салот. Бача, маслиҳатам ҳамине ки ана ту бояд ки намозота адо кунӣ, ту бояд пойбанди намоз бошӣ. Бародарои азиз, паямбари нозанини мо ҳам моҳоро гуфтааст ки фарзандотон замони 7 сола шуд, пойбанди намозшон кунед. Имрӯз як чӣ хондум дар Фейсбук. Хай, гапи маъқул, маъқул ба маъное ки чӣ гуфтанд? Гуфтанд, як вирус омадааст имрӯз дар рӯи дунё. Агар гӯянд ки тамоми чеҳрата, тамоми гарданҳота маҳкам кун, ки вирус таъсир мекунад, тамоми чашму рӯю ҳамаи андомша мепӯшонад, вале Аллоҳ мегӯяд ки сару рӯу гарданта бупӯшон, ида намепӯшонад. Аллоҳи меҳрубон ишора мекунад: сарҳотон, гарданҳотон, дастҳотон, баданҳотон ҳама пӯшида бошад. Бин, хитоби Аллоҳро бин. Ин сухан дар қисмате аз одамо таъсирша гузоштааст, қисмата не. Лекин ҳозир агар эълон шавад ки ҳамин вирус омадааст, чашмҳо, сарҳо, гарданҳо, ҳамаи аъзо пӯшида бошад, ҳама мепӯшонад. Аз вирус метарсем, аз Аллоҳ наметарсем. Мегӯяд, гуфт, бачаакум, гуфт, намозота бихон. Бародари азиз, яъне шумо ҳамин чиза гӯш кардесен, ҳамира шумо ба хитон бигирен. Бачаака шунонди: бачаи ҷон, ман ҳамаи хизматҳоро дар ҳаққат мекунам. Бачаи ҷон, ту як амонатӣ, Аллоҳи меҳрубон ҳамчун амонат дар дасти ман додагие. Ту меваи дили маӣ, ман дар ҳар як тори мӯи ту меларзам. Тура Қуръон меваи дил гуфтай. Барои ҳамин меваи дили ман ки бошӣ, ман ки тура ки дӯст дорам, ман ҳамира айрӯи дӯстдорим барои ту гуфтаистам, бачам, ки намозота бихон. Ман намехоҳам ки ту агар намозота нахонӣ, Аллоҳи меҳрубон болот қаҳр куна, болот ғазаб куна. Ман ира ҳеҷ вақт тоқат надорам ки ғазаби Худо, қаҳри Худо болои бачаи ман бошад. Ман мехоҳам ки Аллоҳи меҳрубон тура шомили раҳматаш кунад. Ман мехоҳам ки Аллоҳи меҳрубон тура дӯст бидора. Замони рукӯъ мекунӣ, замони саҷда мекунӣ, бачаи ҷон, намозота бихон. Худо раҳмат кунад Абдулқодири Бедила, мегуфт: нақши маъкуси нигин аз саҷда меояд дуруст. Маъноро бинед: нақши маъкуси нигин аз саҷда меояд дуруст, сарнавишти вожгунро рост месозад намоз. Бедил мегӯяд, ҳамо ангуштарӣ дорен, баъд ангуштариҳотон, мегӯяд, дар ҳамо байнакаш як нигин дорад. Баъд дар нигин вақтишда ҳами муҳр, печато дар ҳамон ҷа буд. Чизе ки дар ҳамон дарун ту нависондагӣ, ширкат нависондай, номта нависондай, ҳар чи ҳастай, мега, агар то ҳамин саҷда накуна, дохили ира мо намефаҳмем, дар дохили чие. Вақте саҷда кард, яъне вақте ки гузошт дар болои ҳамон коғаз, дар даруни ҳамин чие, дар ҳамон ҷо пайдо мешавад. Мақсад, то ту саҷда та бар замин намонӣ, ман намедонам ки ту мусалмонӣ ё чизи дигарӣ. Вақте сарта ки гузоштиву ва Аллоҳи меҳрубон онҳоро Худованд ба туфайли намоз лағжишота ҳамаша аз номаи аъмолро дур мекунад. Вале ҳадис дорем: الصلاة إلى الصلاة والجمعة إلى الجمعة مكفرات ما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. Пайғамбар мега, ай намоз то намоз, ай ҷумъа то ҷумъа мағфирати гуноҳ мешавад, агар ту дидаву дониста гуноҳ накунӣ. Ман аз пешин то аср ягон лағжиш кардам, камбуд кардам, хато кардам. Асра хондум, мобайнша нобуд мекунам. И бузургӣ намоза би, и фазли намоза би, бародар. И ҳазрати Луқмон беҳуда бачакша нагуфтесай: бача ҷонум, намозта бихон, то ҳамин баракатҳоро, ҳамин хайрҳоро бояд биёвад. Дар баробари бачакам духтарак ма мешнонам. Духтар ҷонум, номи Оишаро шунидӣ? Номи Фотимаро шунидӣ? Барои чӣ мардум Оиша мемонанд, Фотима мемонанд? Барои чӣ номошона Осия мемонанд? Бачаам, инҳо медонӣ, ки хизмати дар дин карданд, ё обрӯра ай намоз ёфтанд, обрӯра аз ҳаё ёфтанд, обрӯра ай чодари исломӣ ёфтанд. Барои ин, бачаам, бихоҳӣ, ки ранги ҳамиё номдор шай, ана ҳамин саракта дар саҷда бимон, Аллои меҳрубона итоат, ибодат кун. Бародарад, боз мегӯм, бо сухани мулоим дар худомон ҳастай. Мега, сухани нарм моро аз сурохиш берун мекунад. Ира бинед, мақсад, сухани нарм бисёр, бисёри бисёр нафъш ва фоидааш бениҳоят калоне. Хоҷа Ҳофиз мегуфт: ҳар он кас ки дар ин ҳалқа нест зинда ба ишқ. Агар касеро мебинӣ, ки мусалмони, ҳа, мусалмону, намоз мехонӣ? На, намехонам. Мега, касеро мебинем, ки номи мусалмонӣ дорау намоз надорад, ҳар он кас ки дар ин ҳалқа нест зинда ба ишқ, ба ӯ намурда ба фатвои ман намоз кунед, дар ҳамин зиндагиш ҷанозаша бихонед, гуфтааст. Дар ҳамин зиндагӣ, мақсад, чор такбири салоти ҷанозаро болош бихон, ки одаме ки дунёро агар намоз нахонаву тарк куна, барои бисёр ҳалокату фалокатай бисёр. Бар ҳамин мега, ки намози ҷанозааш ҳамин дунёда бихон. Мо ҳадисҳои паямбари нозанинона дорем. Ҳар як сухане ки мегум, бародаро, адресша мегум, ровиша мегум. Ҳар як сухане мегум, иншоалло, ман барои ин суханон пеши Худовандам ҷавоб мегум, ки ягон ҳарфум, ягон суханум, мақсад, бедалилу беҳуҷҷат нест. Паямбари нозанин мега: аввалу мо юҳосабу биҳи лабд мин амали ассалот. Медонӣ, мега, аввалин ҳисоби банда рӯзи қиёмат ай чӣ сар мешавад? Тасаввур кунед, ки вақте ростмон мекунанд, чор китоб мега ку, рӯзи маҳшар ки ҷонгудоз бувад, аввалин пурсиш аз намоз бувад. Пас макун дар намозҳо тақсир, то дар он рӯз бошадат тавфир. Бачаам, дар хӯрдан камбудӣ бикӯ, дар кору бору дерам шавад, майлаш. Хоб, дар зиндагитам, дар ҳар даводави зиндагит, агар ҳарчи қафо монӣ, қафо мон, яке дар намоз қафо намон. Дар намоз, бачам, қафо намон. Аввалин ҳисоберо ки Аллоҳ рӯзи қиёмат мекардааст, ай намоз будааст. Намозота адо кардӣ ё накардӣ? Ин суоле, бародар азиз. Ҳамира Суфи Алайёр мега: ту ки абдӣ, ман ки маъбудам. Вақте мега, ки мақсад, не, Худои меҳрубон, накардем, хая, ки мақсад, машғулиятҳо буд, коро бисёр буд, хуш набуд, чизе бошад, дар оҷа ҳақиқатша мегӯӣ: накардом. Ҳамин хел фикромам ҳамиам буд, ки хай, ҳами дилат тозаву пок боша, мешавад, шарт нест, ки намоз бихонӣ. Ту ки абдӣ, ман ки маъбудам. Мега, Худо ба банда та мегуфтааст: ту банда будӣ ҳо, ман маъбуди ту будум, холиқат будум, амру наҳе ки бар ту фармудам, ту чаро бар хилофи ин кардӣ? Нафъи худро чаро зиён кардӣ? Ҳадди худро чаро надонистӣ дар маҳалле ки метавонистӣ? Худо мега: ман холиқат будум, ту бандаи ман будӣ, амрҳову фармоишҳои маро медонистӣ, медонистӣ, чаро инҳоро анҷом надодӣ? Чаро? Ту ку медонистӣ. Ту бандаӣ, ту паго мембурӣ, ту пеши ман меой, ту бо дар назди ман саволу ҷавоб мешавӣ, ҳамаеро медонисти ку, чаро накардӣ? Баъд ҳазрат Суфи Аллоёр чӣ мега? Ғайри шармандагӣ чӣ рӯи ҷавоб, вой он дам ба ҷони қатраи об. Оҳ, шарманда шидӣ, мегаӣ, оҳ, хиҷолат шидӣ, оҳ, гарданат хам шидӣ, вой ба ҳолат ки баъди ин суола ҷавоб надодан ҳоли ту чӣ мешавад? Бародари азиз, бисёри вақт дар ин масъала бепарвоем, беаҳамиятем. Намозомон таркам ки шавад, мақсад кору бормон, кору бор хоб накунад. Барои як кору бор хоб накардан, барои чор танга ба даст омадан айсари фармони Аллоҳи меҳрубон мегзарем. Ба Худо бовар кунед, аз ида хатари калон нест, аз ида хатари калон, ида гуноҳи бузург нест. Мега як нафар сиёҳпӯст буд, мега пеш паямбар омад. Тасаввур кунед, якум одаме ки мусалмон мешаволӣ. Вақте омад, мега пеши ҳазрат ҳамин хел гуфт: ман мехоҳам мусалмон шавам. Гуфт: бугӯ ашҳаду ан ла илаҳа иллаллоҳ, ашҳаду анна муҳаммадан абду ва расулуҳ. Мега ин мардак гуфт. Баъд аз он гуфт ки ҳазрат, суол дорум. Гуфт: чӣ суол дорӣ? Гуфт: охи пештарако давраи ҷоҳилият мона гуноҳҳои бисёр кардам, онҳо бахшида шиданд. Паямбар гуфт ки ҳамин калимаи зебоеро ки гуфтӣ, гуноҳота ҳамаро аз байн бурд. Мега хурсанд шид, пушта гардон, мега рафт, бо гашт омад. Бародари азиз, гуфт: ҳазрат, як чизи дигар буд дар дилам омад, вале бин, ягон суҳбат нашунидаст. Оли ҳамон гуноҳое ки ман пештар карда будум, ҳамонҳоро Худо дидагиай. Мега паямбар гашт гуфт: алам яълам бианна аллоҳа яро. Худо мега: оё намедонем ки шумо ҳар гуноҳе ки кунед, ман мебинамтон? Ҳеҷ вақт мақсад ай назари ман дур нестем, ман ҳолати гуноҳта дидестам. Мега вақте ира гуфт, мега ҳамин мардак мега я оҳ кашид, я оҳи сар кашид. Мега ӯ асҳобаш дар китоби ҳикояи саҳобо мегзарад. Мега ҳам тарроз ба ҳамин чеҳраш қати рафт, мега ҳамун задан баробар, мега гардонданаш кайҳо ҷонаш фуромад. Ай тарса ки гуноҳҳое ки ман пештар карда будам, Аллоҳ онҳоро дида будааст, ман хиҷолатам ки Худо гуноҳҳои маро дид. Мо дидаву дониста барои чор тангае ки, бародарои азиз, ҳеҷ нафъе надорад, ба Худо қасам, баракатам надорад. Ҳамин Суфи Аллоҳро Худо раҳмат кунад, мега вақте дар хонаи қабр мемонандтон, баъд чикор мекунад? Баъд мега ҳамун ҷон, ҳамин рӯҳе ки дар бадани ман буд, баъд ҳамун ба сӯи ман мегуфтааст: ин ки мехестиву мехуфтӣ, зану фарзанду мол мегуфтӣ, бевафо будааст молу ҷуфт, назди мавлои худ чӣ хоҳӣ гуфт? Ака омадӣ ба ҷоша, инҷа ака мавриди суол қарор мегирӣ барои зан, барои фарзанд, барои зиндагӣ. Мақсад айсари ҳамаи фармудои Худо гузаштӣ, ака инҷа ҷои ҷавоб омад, чӣ кор мекунӣ? Бародарои азиз ва гиромӣ, ҳазрати Луқмон бачаакша маслиҳат додиса: бачам, намозота бихон, намозота бихон, бачам. Ба гапи мулло и пулои хароҷотот, ӯ дипломою гирифтагӣ дигар ба манфиати ту намешавад, зеро вай қимат ва қадри падара намедонад. Барои он ки ӯ моро ҳурмат кунад, бародари азиз, дар ӯ бояд қалбак шуда ҳукумати илоҳиро гузоштан дар кор. Ана ӯ ҳолат да ман даромадам, пешу мехезам, шиштам медава, пуштакум да таксарӣ мемонад, ҳой нетарзи хизмату мекунад, дастҳома об мегирад. Лекин агар накардуму дидам ки ҳеҷ қадр қимат, даромадам, телевизор ҳамҷа пош дуроз кашидагӣ, кай бидона ки падари ма даромад, ӯра ҳечи нагӯ, метавонӣ сарта дар девор бизан ки ҳайф бар ман ки вақт шуда меҳнат накардам, хизмат накардам. Паямбари нозанин мегӯяд: мо наҳала волидун валадан мин наҳлин афзала мин адабин ҳасан. Ҳазрат Аби мегӯяд: медонем беҳтарини тӯҳфа барои фарзанд чист? Бародарои азиз, ҳозир амират Дилхоҳ мардума бипурс, беҳтарини тӯҳфа барои фарзанд чиай? Мега инами ягон мошинои 2020 ё ягон хонаа ки мега мисол ами фасон боша, ё мақсад зан. Халас, фикри мардум да ҳамина беҳтарини тӯҳфа. Пайғамбар гуфтанд, на, беҳтарини тӯҳфа барои фарзанд афзала мин адабин ҳасан, фарзанда одоб ҳадя кардан, фарзанда фарзанди дорои ахлоқи ҳамида кардан. Бародарои азиз, вақте бачаро ту бо одоб тарбия мекунӣ, ба худо қасам, оли касе бачаи беадаб дорӣ, баадаба надидай, намефаҳмӣ боадаб чие. Агар боадаба бубинӣ худат нанг номус дошта бошӣ, мегӯӣ ҳайф бар ман ки ман ҳеҷ фарзанд надоштаям. Фарзанди боадаба бубин, роҳат мекунӣ. Фарзанди боадаба дар баробари падару модар хонаводагӣ бубин, баъд лаззат мебарӣ. Шайх Саъдӣ мегӯ, занони бордор, эй марди ҳушёр, агар назди вилодат мор зоянд. Дар ҳамин якум советский овоза шид ки аз занак мор таваллуд кард, фарзанд не. Шайх Саъдӣ чӣ мегӯяд? Занони бордор, эй марди ҳушёр, агар назди вилодат мор зоянд, аз он беҳтар ба наздики хиратманд ки фарзандони ноҳамвор зоянд. Назди мо донишмандон мегӯяд, хуб ҳамун морай, аюе ки як сагираи мисол бетавфиқи, бетарбияи, дорои ахлоқҳои разилай ӯра ба дунё меёра, аюда як мор беҳтар. Барои бародари азиз, ин сухани Луқмона шумо ҳар кадомтон метавонед ки чӣ кор кунед? Дастурамали ҳаётитон қарор диҳед. Бачаҳакоро бишнонену хонаводаро бишнонену ин маслиҳата битед. Ин дилсӯзии ту нисбати фарзандата. Дигар ин ки инналлоҳа соилун кулла роин амма старъоҳу ҳафизам зайъа. Дуюм масъулияти падару модара намеяй. Пайғамбар мега, рӯзи қиёмат Худо мепурсад, ҳамон ҳақҳое ки бар зиммаи фарзанд доштӣ адо кардӣ ё накардӣ? Зин лиҳоз бародаро, ин масъулиятам ҳаст, дилсӯзиам ҳаст. Ин ҳазрат чӣ хел бачам намозота бихон, Аллоҳро ибодат кун, Худоро коре кун ки аз худат розӣ кун. Барои чи ҳамин Шайх Саъдиро Худо раҳмат кунад, мегӯяд, вомаш маде ки ӯ бенамоз аст. Як одам агар намозоша нахонаву бия бига, бародари азиз, 1000 сомонӣ қарзм наметӣ, мега натеш. Вомаш маде ки ӯ бенамоз аст, гарчи даҳанаш зифоқа боз аст. Ӯ қарзи Худо намегузорад, ӯ фарзи Худо намегузорад, аз қарзи ту низ ғам надорад. Ӯ фарзи илоҳӣ ин қадар муҳимай, ӯра итоат намекунаву ҳамин парвои баргардондани ман 1000 суми ту дорам. Аз ҷои муҳим наметарса, ай ҳамин қарзи тура пардохтану напардохтанаш метарса. Хоҷа Ҳофиз чӣ мегӯяд? Шайтон ки ронда гашт, ба ҷуз як хато накард. Барои чӣ шайтон ронда шид? Хато кард, гӯ одама сажда ки накард. Шайтон ки ронда гашт, ба ҷуз як хато накард, худро барои саҷдаи одам ризо накард. Шайтон 1000 мартаба беҳтар зи бенамоз, ӯ саҷда бари одаму ин бар Худо накард. Шайтон мега ҳатто аз ӯ болотарай, зеро шайтон одама ризо нашид саҷда кунад, лекин и инсон Аллоҳро розӣ нест ки саҷда кунад. Комиш мегӯяд бадтарай. Албатта инсоне ки саҷда намекунад, вай бадтарай. Барои мегӯяд, дар кадом хонае ки намоз мехондай, тамоми ҳамин ашёи хонавода мега дар ҳаққи ҳамун намозхон мега талаби мағфират мекунад. Вақте мега як намозхонаи дунё мегзара, ҳамун ҷойҳоеда ки намоз мехондааст, ҳамун ҷойҳо мега ба сӯи Аллоҳ нола мекардаянд. Худоё, ҳамира мақсад аз болои ман бардоштӣ. Ин шахсе буд, ки субҳона раббиял азим мегуфт, субҳона раббиял аъло мегуфт. Вале инсоне ки дар болош қадам мезанаду саждаш намекунад, мегӯяд, доим замин ба сӯи Аллоҳ гиря мекард, ки худоё, имкон бошад, барвақттарак бардор ҳамира, ки мо аз ин мақсад бисёр хаставу малолем. Бар ҳамин, бародар, якум маслиҳате, ки аз ҳашт насиҳате, ки Луқмон бар бачаш кард, якумам мебуд: намозотона, бачам, бихон, гуфт. Иншоалло, аку хай, барои инҳоро ман муфассал баён кардан, барои инҳо дар зеҳнои шумо истодан анча вақтҳои зиёд дар кор, ки мисол ҳазрат ай маслиҳатҳош давомош чӣ буд. Вале азбаски аку иншоалло ҳаминш ба фикр мекунам, камкамак кифоят мекунад. Ба хотири чи аст, ки азизон, мегӯяд, шаҳд агарчи нафъи бегарон дорад, чун аз он пурхӯрӣ зиён дорад. Ҳамин асал бисёр фоидаи калон дорад, бисёрш баъд залалат мекунад. Яке барои иншоалло ҳамин чиза шумо ҳамин низома дар хонаотон ҷорӣ кардан. Муҳаммад Соҳиб Эронӣ мегӯяд: нуқта бас аст агар шуур аст, варна чу чароғ пеши кур аст. Барои одами бофаҳм як ишора басай, одами нафаҳма ранги чароға дар пеши одами кур бурда мондане. Барои ҳамин шумо ҳозир як маслиҳате, ки ҳазрат бачаша дод, ки бисёр дар ҳаёти мо муҳимай, бародаро, ҳаминро бояд ки мо шумо амалӣ кунем. Худованд бозам тани сиҳат.